Ина бародаро бизичо ёра чанди гуфта яка? 600 сомонӣ шу мега. Бизакои майда майдара 600 сом мега. Бизои иш 400 сом. Бизои беоча. И бозор чанди шукар ака? 550 бозор кайса шуд. 550 бародаро бозор кайса шуд. Дақиқа бизакои майда майда. Ина бародаро барачои майда майда. Ёра чанди мегӯ ака? Чандиш мегӯ? Ёра ҳар 1000 сом мегӯ 600 сом. Ёра 500 сомонӣ мега, иша дунаша 600 сомонӣ. Ҳар 2000 сом мегӯ 600. И бозор чанди шука? Бозор ака ҳар ира 800 кад ира 500 сом. Бозорда ира 500 сом. Ёра ҳар 800 сом. 400 шука. 400 шука кад надода ака? Нархи зур шуда ака. Мына кам. 1000 сом. Ира чанд гирифти? 100 марла 265. Харидиш? 265 сом бизичара харид. Не, не, соза. Ми ба сар метам баҳор мезана ки чӣ нараван 600 сом меравад. Рост мегӯ, рост мегӯ. Ёра чанди мегӯй? Ами ая лав. Нами садча, ҳафтуним мегӯм, не садча. 750? Не сетара 750 сом мега. Уоша чӣ? Не сетара 650. Ине сета дигаша 650. Умайдоша чӣ? Умайдоша чорча 1200. Ё чорташа 1200 мега. Ина бародаро нарх навои барача. Ё чӣ калмош? Чанди фурӯхта шуд? Ака ёра чанди гирифтӣ? Чанди хариди шу? 21 60. Ҳар се шава? 2160 сом. Ҳар се шава. И бизакора чанди гирифтӣ? Ёра 200. Не, бизчакора 200 сомонӣ нав савдо шуд. Бизакои майда майда. Нарх навои барачо бародаро. Бародаро бузург. Ёра чанди мегӯй ака? Ака ё чандиян? Ёра 12 гуфтем, муомила дорам. Ёра 1200 сомонӣ мега. Ёра 1200. 1200 сомонӣ шуд. 750 нарх Ира то бара Радо да 750. Ира бара кадан дар хуни дигар дар 750 сом дод. Иша чанд мегӯй ака? 1100 сом. Иша 1100 сом. Ёша чанди мегӯй ака? Чанди хариди шуд? Хариди шуд мекуна мерава. 1100 сом харид. Чанд додани як авзана чанд мерам ман се та гирифтам ака. 840 сом. Ира 840 сом. Ина мира ман 600 сом гирифтам е бача. Ака фарқият Ёра надорад. 640. Гӯш ку ами дандона мира шуд. Ами зур шир бихӯра, я мо дига як килои мехӯра ами. Тағо ёра чанди мегӯй? 13. Ина ира 1300 сом. Иш чи майдаш? 12. 12? Иша 1200 сом. Ина бародаро барачҳои майда майда. Ака ёра чанди меге? Чанди шу меге ака? Тағоҷон салом алейкум. Чанди шу меге? 1250. 1250. Ин майдоша 1250 мега, калоноша 1400. И бозор чанд шукар тағоӣ? 1000 1050 1300. 1000 1000 1050 сум, ёша 1300 сум, ҳар хел кайсан шу бародаро, дақиқа надодаги шу. Ой барачои майда майда. Чанд яни? Ина бародаро барачои майда. Ёра чанди меги ака? Чанди шу меги? Кадома? Инами Ира 1000 сом гуфтем. 1000 сомонӣ. И майдаш чи? 700 сом. Иша 700 сомонӣ, калош 700 сом мегава. Майдаша 700. Бозор чанди шукар? Бозор чанди шукар? Бозор 800 шукар, 1000 сом. И ҳафт ира чи? 550 сом бозор кард шуд бародаро, дақиқа додагиш нест. Раҳмат калон ака. Ака ёра чанди мегӯй? И 8.5 ака. Ёра? О, кучқор. Ёра 850 сомонӣ мегӯй. И калоноши? 11. Ёша 1100 сомонӣ. И калоноши? 11. Ишам 1100 сомонӣ. Ина бародаро нархи навои бачаҳои майда. Ё чанди савдо шудан ака? Ҳол нашид. Ҳол нашидан, а? Савдо мекунем. Ҳоли савдо кайсан бародаро. Ғам намекунем. Хой дур кой. Ина бародаро. Ака ира чанд мегӯй? Чанд? Салом алейкум. Созӣ ака тенҷи ира 580? Не, 580 сум савдо шид. Калонши? Не, ҳами 300 баракат мегӯ. Айбиш қати мекунӣ. Ҳозир меписем. Мурдак маса хӯрак карда. Меписем бародаро ямину. 20 сум гузашт. Дестя бачо навдестам 300 ира 500. И чанд ака? 600. Ира 600 сомонӣ. И калонши? 900 ака. И калоноша 900 сомонӣ мегӯ. Ёши ака? Ёшам ака 900, иша 7.5 мегӯ. 7.5, 900. Иша 900, иша 700, иша 900, иша 900. Бачаҳои куйбешан. Ай куйбешан оё? Лел нест. Мешнаса бачаҳои Шабародо. Ноҳияи Абдурахмони Ҷомия якам. Ҳамата салом бигзар. Ҳамата бародарои ғариб салом мегӯям. Инаиш қори аст. Ки ай? Қори ай. Ёра чанди гуфти ака? 900. Ира 900? Ина ира 900 сомон мега. Иша чи? 800. Ёш 800 сомонӣ. И бозор чанд ишкор ака? Бозор чанд шикар? 800 кадай. И калона бозорда 800 сомон кайсан. Иёра чи? 750. Иёша 750 суми бозор кайсас бародаро дақиқа додагӣ шунед. Ина бизи очабача 1300 сомонш мега. Бозор чанд шикар ака? Бозор 1050, 1080. 1050, 1080 сум кайсанш дақиқа бизи очабача ина бача. Чикор мекунед шумо ака? Ҳар ҳафта як се чор одам. Диши тағою. Ака дар YouTube канал дорем, меган нарх навора бифаҳмем. Ёра чанди мегӯй ака? Калоноша барочои калона 1400 сомонӣ мегӯяд. Барочои калон калон 1400. И бозор чанд шукар? Бозор 12. 1200 сомонӣ бозор карчу бародаро додагӣ шунед. И майдош чӣ? Ё Ёра 250 сомонӣ мегӯяд. И бозор чанд шукар? Бозор 10. И оли чӣ кардӣ? 200 сомонӣ кадам. 200 сомонӣ декан шу бародаро дақиқа додагӣ шунед. Ина нархи нам. Ина бародаро бизои очабача 1400 сомонӣ. Ин бозор чанд шукар ака? Бозорда 1000 сомонӣ шукан додагӣ шунед. 1400 сомонӣ шунед. Бизои очабача. Тағои ёро чандӣ мегӯй? 3.5. Иши? Амурам. 350 сомонӣ. 350 шуд. И бозор чанд шукар ака? 9.5. 250 бозор канш бародаро дақиқа додагӣ шуд. Кузакҳои майда майда ина. Раҳмат калон ака. Тағои ёро чандӣ гуфтӣ? 1200 ака. И калоноша 1200 сум мега барачо. Ҳамаш я нарха ё 1200? Не, я мефурӯшам. А Якта мода ака. Якташ мода, асариш чхора ё? 1200 сум. Аро дошта бина ка думбадор нигоҳ кун думба, ҳамаш думбадор. Думбадор. И бозор бозор чанди шукар? 11 ка. 1100 сомонӣ бозор кард бародаро дақиқа. Чиста гирифтоди? Ягон тада мепартои? О, ана раҳмат. И кори. Эй, ака, як азанда. Ҳамис ҳамаша як ҷое бигири ку, якташ дуташ бепул меғалта қурбонда. 14 так мекуши кӯдакот хати мехӯри. Ина бародаро. Ҳамаша бин, айсу дур дур нишон. Думбадори зура. Айсу сомка ҳама тар думбадор. 1100 сумӣ бозор кард шуд додагишон нест. Ҳамаша нигоҳ кун, нарай ака. Арай кор додарам. Ина бародаро акама кадмет мешносем, лайка биҷақе. Ина бизо бизо афғони ами акама. Покистониан ё бародаро бахши ё покистони будастанд. Чандш мегӯӣ ака? 10000 сомон. 10000 сомониш мега. И бозор чанд чикар? Бозор гов ва гусала алиш гуфтайса ана мақсад қақати. 7000 сомонш каги. 7000 сомонш ина бародаро. Ба гов ба гусала гуфтайсанаш надуд алиш натайса. И майдош яка? Бачош 3000 бачаш. Донаш 3000-и. Донаша 3000 мега бачо. Рус ам аст, Русия ам аст. Ина Русия я? Российский чампла. Ина Наташа ам аст. Наташа рам ҳаст. 3000 сомониш мега бо савдо мешава. Иш яка? Иш чалиша. И чандай? Ира 2.5 гуфтайси. Чалиша 2.5 сомонӣ. Такаша 3000 чалиша. Такаша 3000 сомонӣ. Ина бародаро нарх наво. Ҳама ин чизо ин акама. Юрусов дайҷести нака. Непурсан мерава. Ина бародаро барачо. Ёра чанди мегӯя ака? И калоноша? Ё ҳамаш я нарха? Ёра 1200 мега калоноша, и майдоша 1100 сом. И бозор чанд шукайса ака? Бозорда 950 калоноро кайса. И майдаша чи ака? 800 сомон шудан рангиш нест. Нархнавои барачҳои майда майда. Иҷа алафхӯра на ё? Ҳамаш алафхӯра. Ина бародаро беҳад барачаҳо майда майда. Ёра чанд мегӯя ака? Кадом кадом ша мегирам, иҷа майда у калон. И майдора чанди мега? Ака ёра чанди мегӯй? Кадома? Инам ёра. Ине бузолора мегӯ? Ҳо. 450 Буз чанда? Буза ҳардиша 450 мега. Иши ака? Ора 600 мега. Мака уна 400. Ина иш 400 сомон. Ё гишна ҳана? Алло. Ёра бахна додагӣ ясари шаҳр сар. Охир гишна ясан бародаро. 450. Беҳад гишна. Ё калоноши ака? И калоноши? Ёши? Ё 600. Ёра 600 сомонӣ шуд. Барои абонӣ. Эй, biz çarşı.